Ассаламу алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ба дурустӣ ҳамду ситоиш куллан аз Аллоҳ аст. Ӯро ҳамд мегӯем, аз ӯ кӯмак ва мағфират металабем, паноҳ мебарем ба сӯи Аллоҳ аз бадии нафсамон ва аз амалҳои носоиштаамон. Касеро ки Аллоҳ ба роҳи рост ҳидоят кард, касе ӯро ба гумроҳӣ намебарад, ва касеро ки Аллоҳ гумроҳ кард, ӯро касе ҳидоят карда наметавонад. Ман шоҳидӣ медиҳам ки худое нест ғайри Аллоҳ ва ӯ шарике надорад. ва шоҳидӣ медиҳам ки Муҳаммад банда ва паёмбари Аллоҳ аст ва ӯ интихобшудаи Аллоҳ аст аз тамоми офаридаҳояш. Ӯ паёмро расонид, супориши худро иҷро кард, дастури худро дод ба умматон ва ба воситаи он Аллоҳ андӯҳ ва зулумотро дур сохт. Ӯ дар роҳи худояш ҷиҳод кард то расидани маргаш. О Аллоҳ, ба ӯ беҳтарин подошро ато бикун бар ивази мо, он чӣ ки ато мекунӣ бар паёмбарат, бар ивази умматаш ва бар расулат, ба хотири даъват ва супориши ӯ. Аммо баъд, ин қисми сиюми силсила барномаи мубораки мо аст, ки унвони он чунин аст: хатогиҳое ки бояд ислоҳ шаванд. Бародарон хоҳарони дӯстдори Аллоҳ, барои чӣ риш лозим аст? Барои чӣ аст риш? Бародарон хоҳаронам, пайравӣ кардан ба паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам зоҳиран ва ботинан тааллуқ дорад ба яке аз муҳимтарин сабабҳои афзудани имон. Ва ҳеҷ шубҳае нест, ки ин пайравӣ инчунин тааллуқ дорад ба баҷо овардани амри паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, ки бар болои умматонаш аст. ва ин як шакли баҷо овардани фармони паёмбар мебошад саллаллоҳу алайҳи васаллам. оё шумо медонед, ки баҷо овардани дастур ва фармонҳои паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам воҷиб аст, яъне ҳатмӣ мебошад барои ҳар фарди мусалмон, чунки паёмбар аз пеши худ намегӯяд. ӯ чизе дастур ва фармон медиҳад мутобиқи амри Аллоҳ ва аз чизе манъ мекунад ҳам танҳо мутобиқи амри Аллоҳ. Паёмбари мо, расули мо, дӯстдоштаи мо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ибрати хайр аст барои тақлид кардан, намунаи пайравӣ аст ва беҳтарин намунаи ибрат мебошад ва ҳар фарди мусалмон бояд ӯро тақлид кунад ва бояд аз ӯ пайравӣ кунад. Парвардигори мо дар Қуръони карими худ мегӯяд: расули худо беҳтарин намуна буд барои шумо, барои онҳое ки ба худо ва ба рӯзи қиёмат имон доранд ва худоро бисьёр зикр мекунанд. имом Суфиян ибн Увайна гуфтааст: гӯш кунед ин суханҳоро, бовар кунед, ин суханҳое анд, ки бояд бо хатти тиллоӣ навишта бишаванд. имом Суфиян ибн Увайна гуфтааст: ба дурустӣ ки паёмбари Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам аз ҳама тарозуи калонтарин аст, ки дар он метавон чизеро монд, дар ахлоқи ӯ, дар ҳаёти ӯ, дар роҳнамоии ӯ, ҳар он чӣ ки бо он муносиб омад ҳақиқат аст ва ҳар он чӣ ки бо он мухолиф омад дурӯғ аст. бародаронам, паёмбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам мувозинат аст дар ахлоқ, дар ҳаёт, дар роҳнамоӣ, дар ҳаракат, намунаи ҳар чиз. ҳар он чӣ ки ба паёмбар мувофиқ бошад дар ҳақ аст ва ҳар он чӣ ки мувофиқ наояд ноҳақ аст. инчунин ба роҳнамоии паёмбари мо саллаллоҳу алайҳи васаллам мувофиқ меояд мондани риш ва тарошидани мӯйлаб. инчунин чунин амал кардаанд ҳамаи паёмбароне ки буданд пеш аз ӯ саллаллоҳу алайҳи васаллам. чӣ гунае ки паёмбари мо саллаллоҳу алайҳи васаллам риши худро мегузошт, дигар паёмбарон ҳам чунин кардаанд. ва чӣ гунае ки паёмбари мо саллаллоҳу алайҳи васаллам ва тамоми паёмбарон ришҳои худро гузоштаанд, паёмбари мо саллаллоҳу алайҳи васаллам амр кардааст ба уммати худ, ки шумо низ чунин бикунед. паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтааст дар ҳадисе ки дар ду китоби саҳеҳ зикр шудааст, дар саҳеҳи Бухорӣ ва Муслим: ришатонро бимонед ва мӯйлабатонро тарошед, ришатонро бимонед ва мӯйлабҳоро тарошед. хулас, унвони мавзӯи вохӯрии имшабаи мо мешавад: риш чаро ва барои чӣ? чаро риш лозим аст? дар ин шаби муборак мо оиди риш гап мезанем, зеро ки риш дар худ як намуди эҳтиром дорад, ки Аллоҳ таоло ба мардон ато кардааст.
аллоҳ мардонро бориш офаридааст, занонро бошад бериш. аз ин хотир риш як намуди эҳтиром аст ба мардон дар дини худои оламиён. мо оиди риш гап мезанем, зеро ин амр аст аз ҷониби Аллоҳ. Аллоҳ амр кардааст ки риш бимонед. Инчунин ин дастури пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам мебошад. мо оиди риш гап мезанем, зеро ки риш суннати тамоми пайғамбарон аст. мо оиди риш гап мезанем, зеро ки нест чунин як дарс ё хутбае ки дар он ба мо оиди риш суол нашавад. дар ин бора бисёр суолҳо мешаванд. ҳукми тарошидани риш чӣ аст? ҳукми гузоштани риш чӣ аст? падарам ба ман амр мекунад ки ришатро бигир. амрашро итоат кардан ва гӯш кардан ҷоиз аст. инчунин мо оиди риш гап мезанем, то ки будани қарорҳои диниро нисбати риш баён кунем. ҳамлаҳои оташини зидди ришро радия бидиҳем. вақте ки нафарони ришдорро механданд ва масхара мекунанд, бо ҳар роҳҳо онҳоро айбдор мекунанд ва онҳоро ақибмонда мешуморанд, чӣ гуное ки Аллоҳ гуфтааст ва ҳеҷ айбе дар онҳо наёфтанд, яъне дар муъминон, ҷуз он ки онҳо ба худои ғолиби сутудакор имон оварда буданд. инчунин мо мебинем ки миллионҳо ҷавононро ки намуди зоҳирии либоспӯшӣ ва гапзании худро ба тарзи либоспӯшӣ ва гапзании аврупоиҳо иваз карданд. ҳатто то он дараҷае иваз карданд ки айнан мисли аврупоиҳо, гӯё нусхаи онҳо бошанд, лекин касе ба онҳо чизе намегӯяд, касе онҳоро масхара намекунад. вала ҳавла вала қуввата илла биллаҳ. баҳре чӣ риш лозим аст? риш ин як намуди эҳтиром аст ки Аллоҳ ба мардон ато кардааст. Аллоҳи бузургу тавоно мегӯяд: бо ҳама фарзандони одамро иззатманд кардем. имом Албағавӣ раҳмати Аллоҳ бар ӯ бод гуфтааст: Аллоҳ мардонро бо риш иззатманд кард, занонро бошад бо зулф. Аллоҳ розӣ бод аз модарамон Оиша ки гуфтааст: пок аст он зоте ки чеҳраи мардонро бо риш орост ва занонро бо зулф орост. пок аст он зоте ки чеҳраи мардонро бо риш орост, занонро бошад бо зулф ва мӯй орост. риш ин як намуди иззатмандӣ аст ба мардон аз ҷониби Аллоҳ. чаро мо бояд риш бимонем? риш ин фитрат аст ки онро дар мардон офаридааст. шайтони сангсоршуда кӯшиш дорад баҳри иваз кардани фитрат ва баҳри иваз кардани офариниши Аллоҳ. ришатонро бимонед чун бандаи итоаткор. онро натарошед ва бо ин сабаб душмани Аллоҳро итоат накунед, яъне ба иблис. Аллоҳ таоло ҳиллаҳои шайтонро баён карда гуфтааст: ва шайтон гуфт: ҳатман гурӯҳи муайян аз бандагонатро ба фармони хеш мегирам ва албатта гумроҳашон мекунам ва орзуҳои ботил дар дилашон меафканам ва ба онҳо фармон медиҳам то гӯшҳои чорпоёнро бишикуфанд. бо диққат гӯш кунед ки баъд аз ин чӣ мегӯяд. ва ба онҳо фармон медиҳам то офариниши худоро тағйир диҳанд. эй мард, эй касе ки риши худро гирифтӣ бе ягон узр, чаро итоат намекунӣ ба Аллоҳи раҳмон? чаро шайтонро итоат мекунӣ? оё намедонӣ ки риш ин фитрате аст ки Аллоҳ туро дар он офаридааст? имом Муслим дар китоби саҳеҳи худ ҳадисеро овардааст ки дар он Оиша Аллоҳ аз ӯ розӣ бод гуфтааст ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтааст: 10 чиз фитрат ҳисобида мешавад. имом Ал-Хаттаби гуфтааст: фитрат ин дин аст, яъне фитрат ин ибодатест ки ба дин тааллуқ дорад. 10 чиз фитрат ҳисобида мешавад. баъзе олимон гуфтаанд фитрат ин яъне суннат аст. хуш, 10 чиз фитрат ҳисобида мешавад. тарошидани мӯйлаб. мусалмон бояд мӯйлаби худро бигирад, то ки мӯйлаб аз лабаш поён наояд. агар мӯйлаб аз лабаш поён ояд, пас вақте ки хӯрок мехӯрад, мӯйлабаш низ ба ӯ мехӯрад. ӯ менӯшад ва мӯйлаб низ менӯшад. онҳоро бигир, битарош. тарошидани мӯйлаб аз дин аст. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтааст: 10 чиз фитрат ҳисобида мешаванд. тарошидани мӯйлаб, гузоштани риш, истифодаи мисвок, бениро об гирифтан, гирифтани нохунҳо, шустани буғумҳои ангуштон, гирифтани мӯйҳои таги каш, гирифтани мӯйҳои таги по ва истифодаи об барои шустани таги по. Закария ривоят мекунад ки Мусъаб гуфтааст: ман даҳумашро фаромӯш кардам, вале эҳтимол аст ки даҳумаш ин обгардон кардани даҳон бошад. риш ин як намуд иззат аст ба мардон аз ҷониби Аллоҳ. риш ин фитрат аст. риш яке аз чизҳоест ки Аллоҳ ба воситаи он мардонро аз занон фарқ кунанда кард.
риш яке аз зоҳиран ошкоркунии мардонагӣ ва ҷиддият мебошад, ки барои мардон хос мебошад. Тарошидани риш беузр ин тақлид кардан ба занҳо мебошад. ва паёмбари Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам лаънат кардааст мардонеро, ки ба занҳо тақлид мекунанд. имом албухорӣ дар саҳиҳи худ ривоят кардааст ҳадис аз ибни Аббос, Аллоҳ розӣ бод аз ӯ ва аз ҳамаи саҳобагон. ибни Аббос гуфтааст, расули Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам лаънат гуфтааст. лаънат чӣ маъно дорад? лаънатӣ шудан ин дуоест, ки одам аз раҳмати Аллоҳ бенасиб гардад. паёмбари Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам лаънат гуфтааст мардонеро, ки ба занҳо тақлид мекунанд, ба занҳоеро, ки ба мардон тақлид мекунанд. барои чӣ риш лозим аст? барои чӣ риш лозим аст? риш мусалмононро аз мушрикон фарқ мекунонад. риш аломат ва нишонаи бузургдонии суннат аст, нишонаи фарқ аз номусалмонон. паёмбари мо саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтааст дар ҳадисе, ки дар саҳиҳи бухорӣ ривоят шудааст, аз мушрикон фарқ бикунед, аз мушрикон фарқ бикунед, ришатонро бигузоред ва мӯйлабатонро битарошед. чаро риш лозим аст? чунки ин суннати тамоми паёмбарон аст, суннати тамоми расулон аст. дигар чӣ хел ҳам мешуд? оё метавонад касе тасаввур кунад паёмбарро сар карда аз одам то ба паёмбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам, ки ришашонро гирифта бошанд? аз ягон яҳудӣ бипурс, аз насронӣ бипурс, аз мусалмон бипурс, касеро мехоҳӣ бипурс, оё буд паёмбаре ки ришашро гирифта бошад? набуд. сар карда аз одам то ба паёмбар Муҳаммад, дуруду баракоти Аллоҳ бод бар ҳамаашон. ҳамаи паёмбарон ришашонро мондаанд ва мӯйлабҳоро гирифтаанд. риш суннати тамоми расулон аст, суннати кулли паёмбарон аст. масалан Ҳорун, Мусо алайҳи салом бо ғазаб ба наздаш омад, вақте дид, ки дар набудани ӯ бани Исроил ба гусолаи заррин ибодат мекунанд. Мусо Ҳорунро аз ришаш дошту кашид. паёмбар Ҳорун риш дошт, риш, ки аз он қапида мешуд. на танҳо якчанд мӯйчае, ки бо пурбин дида мешуд. не, ин риши бисьёр буд, ки Мусо аз ришаш дошту кашид. ва Ҳорун алайҳи салом гуфт, эй фарзанди модари ман, маро аз риш ва аз мӯи сарам магир. ин сураи Таҳа ояти 94 мебошад, агар хато накунам. ва аз ин хотир риш суннати кулли паёмбарон аст. барои ҳамин мо мебинем, ки хохомҳои яҳудиён, рӯҳониёни насронӣ ва олимони ислом ҳамашон риш мемонанд. он ки онҳо ҳамашон дар мондани риш ҳамфикранд, оё ин барои ту исботи он нест, ки риш моҳияти кулли шариат аст, ки паёмбарон онро расонидаанд? бале, тамоми паёмбарон гуфтаанд ришатонро бигузоред. тамоми паёмбарон риш доштанд. дуруду баракоти Аллоҳ бод бар ҳамаашон ва бар паёмбарамон. риш чаро лозим аст? чунки ин амри Аллоҳ ва амри паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам аст барои уммати ислом. риш ин амре аст, ки худои мо ва паёмбари мо саллаллоҳу алайҳи ва саллам ба мо инро фармон додааст. саҳобагон бар ин ақида буданд, тобеин дар ин ақида буданд, бар ин ақида буданд онҳое, ки баъди тобеин зистаанд. бар ин ақида буданд кулли тақводорон ва кулли солеҳон то давру замони мо. нест як саҳобае, ки ришашро гирифта бошад. баҳс мекунам, ки шумо ҳатто як саҳобаро гуфта наметавонед, ки риш надошта бошад. зоҳиран чӣ гуна будани саҳобаҳо дар китобҳои таърих навишта шудаанд. дар он ҷо зикр шудааст, ки набуди зоҳирии онҳо чӣ гуна буд. набуд ҳатто як саҳобае, ки ришашро гирифта бошад. набуд ҳатто як имоми бериши иззатманд. ҳеҷ замон, ҳеҷ замон. лекин мутаассифона чӣ гунае, ки дар Қуръон гуфта шудааст, баъди онҳо наслҳое омаданд, ки намозро тарк карданд ва пайравии шаҳватҳо шуданд. пас ҷазои гумроҳиро хоҳанд ёфт. ё Аллоҳ, ҳамаи моро ба ризогии худ ҳидоят бикун ва моро пайванди суннати расулат бигардон саллаллоҳу алайҳи ва саллам. қабл аз исбот кардан, пеш аз далел овардан, мегӯям, ки ман медонам ҳастанд одамоне, ки риш надоранд, онҳое, ки риш мегиранд. бар замми ин онҳо аз ҳазорон ришдорон беҳтаранд. ва ман медонам, ки ҳастанд ришдороне, ки иҷро мекунанд гуноҳҳои бузургро ва дар гуноҳҳои кабира ғарқ шудаанд. ҳолон ки мо гуноҳҳои хурда мегӯем. ман медонам ҳастанд беришоне, ки аз ҳазорон ришдор беҳтаранд. ман медонам, ки дар байни беришон
ҳастанд, ки аз аксари риштдорон беҳтаранд. Ман медонам, ки ҳастанд беришоне, ки солеҳанд, покдомананд, тақводоранд, бохиратанд, оллиҳиматанд, ба Аллоҳ бисёр ибодат мекунанд ва рӯзаи бисёр медоранд. Ман медонам инро, лекин ман мехостам, ки ин одамон чӣ гунае, ки ботинан зебоянд, ҳамон гуна намуди зоҳирии худро тасвир диҳанд тавассути пайравӣ кардан ба роҳнамоии Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам. Оё шумо дӯст намедоред пайғамбарро? Эй мусалмонон, вақте касеро дӯст бидоранд, ӯро пайравӣ мекунанд. Вақте касеро дӯст бидоранд, ба ӯ тақлид мекунанд. Оё ту пайғамбар Муҳаммадро дӯст намедорӣ? Агар ӯро дӯст намедорӣ, пас ҳамон пайғамбари дӯстдори ту ба ту мегӯяд: ришатро бимон, маро пайравӣ кун, ба ман тақлид кун. Чаро ту сухани пайғамбарро инкор мекунӣ? Чаро ту файласуфӣ кардан муҳокимаронӣ мекунӣ суханони пайғамбарро саллаллоҳу алайҳи ва саллам? яъне шейх ин нириш ба дин тааллуқ дорад? Мегӯем албатта. Пас ҳукми он дар дини худои оламиён чист? Мегӯем фарз аст, воҷиб аст, яъне ҳатмӣ аст. яъне ҳар касе ки ришашро бигирад бе ягон узр, вай гунаҳкор аст. риш ин воҷиб аст. барои чӣ воҷиб аст? Пас гӯш кун исбот ва далелҳои шариатиро, то ки аз мақом ва ҳукми худ бохабар шавӣ. имом ал-Бухорӣ дар девони саҳеҳи худ ҳадисеро овардааст аз Абдуллоҳ ибни Умар, Аллоҳ аз ҳардуи онҳо розӣ бод, ки дар он пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам мегӯяд: аз мушрикон фарқ бикунед, ришатонро бимонед ва мӯйлабатонро бигиред. ин фармони пайғамбар аст саллаллоҳу алайҳи ва саллам. пайғамбари мо саллаллоҳу алайҳи ва саллам амр кардааст ба мо, то ки ришамонро бимонем ва мӯйлабамонро бигирем ва бо ин аз мушрикон фарқ бикунем, чунки ӯ мехоҳад ки шахсияти мусалмон новобаста бошад, то ки фард будани ӯ намоён бошад, то ки ӯ зоҳиран аз дигарон фарқкунанда бошад. пайғамбар намехоҳад ки мусалмонон ноарзанда ва носазо бошанд ва куркурона дигаронро пайравӣ кунанд. не, ту шахсият ҳастӣ, фард ҳастӣ. аз мушрикон фарқ бикунед, ришатонро бимонед ва мӯйлабҳоро бигиред. эй онҳое ки мегӯед пайғамбарро дӯст медоред, чӣ хел шумо амри пайғамбарро ба ҷо намеоред? эй онҳое ки дигаронро ба пайравии суннати пайғамбар даъват мекунед, оё шарм намедоред? суннати пайғамбар нест дар шумо. вақте ки ба шумо менигарем, шумо оиди суннат мегӯед, аз бузургии суннат гап мезанед. хеле хуб, пас чаро худ суннатро иҷро намекунӣ? оё шарм намедорӣ? далели дуюм, имом Муслим дар девони саҳеҳи худ овардааст ҳадисеро аз ибни Умар, Аллоҳ аз онҳо розӣ бод, ки гуфтааст: пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфт: ба мо амр шудааст тарошидани мӯйлаб ва гузоштани риш. пайғамбар мегӯяд: ба мо амр шудааст. Ки амр кардааст ба ӯ? Ки амр кардааст ба ӯ ва ба уммати ӯ? худои мо. риш ин амри Аллоҳ аст. пайғамбар аниқу дақиқ мегӯяд: ба мо амр шудааст тарошидани мӯйлаб ва гузоштани риш. далели сеюм, имом Аҳмад ва Муслим ҳадисеро овардаанд аз Абу Ҳурайра, Аллоҳ аз ӯ розӣ бод, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтааст: мӯйлабҳоро бибуред ва ришатонро сар диҳед, аз оташпарастон фарқ бикунед. далели чаҳорум, ибн Абу Шайба ривоят кардааст, ки яке аз оташпарастон ба назди пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам омад. ӯ ришашро гирифта буд ва мӯйлабашро монда буд. оҳо, яъне аллакай он вақтҳо мардони риштарошида буданд. онҳо ришашонро мегирифтанд ва мӯйлабҳоро мегузоштанд. одам ришашро мегирад ва мӯйлабашро мемонад, мекашонад ва тоб медиҳад ва онҳо ана ин хел мешуданд. мӯйлаб қариб ним метр мешуд ва онҳоро тоб медод. баъзеҳо мӯйлабашонро шакл дода метарошанд ва дар замонҳои мо мусобиқаҳо гузаронида мешавад аз ҳама мӯйлаби дарозтарин. як одам омада буд, бигзор Аллоҳ ҳидояташ бикунад. ӯ 60 сола буд. ӯ мӯйлабашро ин хел дароз давонда буд. ӯ мӯйсафед буд ва боз мегӯяд: ман дар ин мӯйлаб дар моҳаш 500 марҳам истифода мекунам. оё шумо инро тасаввур карда метавонед, бародарон, ки бо мо чӣ шуда истодааст? ӯ ба мӯйлабаш дар як моҳ 500 намуд марҳам истифода мебарад. ба ӯ лозим аст, намедонам, кремҳо, марҳамҳои мӯйшӯӣ, боз чӣ чизҳои дигар. ин худаш чӣ аст? ин суннати оташпарастон. ту оташпарастӣ? оё ту оташпарастӣ? ин суннати оташпарастон аст. гӯш кун, давомашро ва биомӯз. ибн Абу Шайба ривоят кардааст, ки яке аз оташпарастон ба назди пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам омад. ӯ ришашро тарошида буд ва мӯйлабашро дароз монда буд. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ба ӯ гуфт: ин чӣ аст? ту бо худ чӣ кор кардӣ? ин чӣ намуд аст? ин чист? ӯ ҷавоб гуфт: ин аз дини мо аст. ва пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфт: пас аз дини мо он аст, ки мо мӯйлабҳоро метарошем ва ришҳоро медавонем.
аз дини мо он аст ки мо мӯйлабҳоро он гуна метарошем ки пӯсти зери мӯйлаб намоён мешавад. онро метарошем ва ришҳоро мегузорем. далели панҷум. ибни ҷарир аз Зейд ибни Ҳабиб ривоят мекунад қиссаи ду сафири Хусравро ки ба назди паёнбар саллаллоҳу алайҳи васалам фиристода шуда буданд. ӯ мегӯяд онҳо ҳарду ба назди паёнбар саллаллоҳу алайҳи васалам даромаданд ва ҳардуяшон риш тарошида буданд. онҳо ришашонро тарошида ва мӯйлабашонро монда буданд. ва паёнбар саллаллоҳу алайҳи васалам пурсид: ки шуморо дастур дод то ки чунин бикунед? яъне барои чӣ шумо ришатонро метарошед ва мӯйлабатонро мемонед? онҳо гуфтанд: худои мо ба мо фармон дод, яъне подшоҳ. худои мо ин амалро ба мо фармон дод, яъне подшоҳ. паёнбар саллаллоҳу алайҳи васалам гуфт: пас худои ман ба ман амр кард ки ришамонро бигузорам ва мӯйлабамро битарошам. ту ҳоло ҳам далел мехоҳӣ? далели шашум. ибни Ҳиббон овардааст ҳадисро аз Абу Ҳурайра, Аллоҳ аз ӯ розӣ бод, ки дар он паёнбар саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтааст: ба фитрати ислом, яъне ба дини ислом, ба фитрати ислом, яъне ин аз дин аст, не ин ки кадом як урфу одат, ин аз дин аст. ба фитрати ислом тааллуқ дорад гирифтани мӯйлабҳо ва гузоштани ришҳо. ба дурустӣ оташпарастон риши худро мегиранд ва мӯйлаби худро мегузоранд. лек шумо аз онҳо фарқ бикунед. мӯйлаби худро бигиред ва риши худро бигузоред. далели ҳафтум. имом Муслим дар девони саҳеҳи худ овардааст ҳадисро аз Ҷобир ибни Самура, Аллоҳ аз ӯ розӣ бод, ки гуфтааст: паёнбар саллаллоҳу алайҳи васалам риши калон дошт. паёнбар риши калон дошт. риши ӯ то кундаи синааш расида буд саллаллоҳу алайҳи васалам. вақте ки ӯ дохили Макка мешавад, ҳамчун ғолиб ва фотеҳ ва ӯ нишаста дар болои шутур буд. ӯ сарашро хам кард аз хоксорӣ дар назди Аллоҳ ва ришаш ба пушти шутур мерасад. ӯ риши калон дошт саллаллоҳу алайҳи васалам. ҳоло ҳам ҳадис мехоҳӣ? имом Албухорӣ дар девони саҳеҳи худ овардааст ки Оиша, Аллоҳ аз ӯ розӣ бод, гуфтааст ки паёнбар саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтааст: 10 чиз тааллуқ дорад ба фитрат ва дар байни онҳо қайд кард ришро. Абу Ҳурайра, Аллоҳ аз ӯ розӣ бод, гуфтааст ки паёнбар саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтааст: 5 чиз тааллуқ дорад ба фитрат ва дар ин ҷо низ қайд кард ришро. ҳозир 10 ҳадиси саҳеҳи паёнбарӣ зикр кардам. хуш, акнун ҳозир менигарем ба суханони имомҳои 4 мазҳаб. онҳо чӣ мегӯянд? гӯш кунед. мазҳаби моликӣ: сабр кун, ин суханони ман нест, ман танҳо мерасонам ва таҳлил мекунам. сабр кун ва гӯш кун. ибн Абдулбар дар ат-Тамҳид гуфтааст: тарошидани риш ҳаром аст. ришро тану занмонандон метарошанд. ин суханони ман нест, ин суханони имом ибн Абдулбар ал-Моликӣ аст дар китоби ат-Тамҳид. ин буд назари мазҳаби моликӣ. акнун мазҳаби шофиӣ: имом аш-Шафиӣ дар китоби ал-Ум оиди манъ будани гирифтани риш зикр кардааст. акнун мазҳаби ҳанбалӣ: имом ас-Сафаранӣ чунин суханҳо гуфтааст: аз рӯи мазҳаб ришро тарошидан ҷоиз нест. акнун мазҳаби ҳанафӣ: ибни Обидин гуфтааст: тарошидани риш барои мард ҷоиз нест. ин назари 4 мазҳаб аст. ҳамаи онҳо бар он ақидаанд ки гузоштани риш воҷиб аст ва тарошидани риш ҳаром аст. моликиҳо, шофииҳо, ҳанбалиҳо ва ҳанафиҳо. дигар чӣ мехоҳӣ? имом Қуртубӣ гуфтааст: тарошидани риш ҷоиз нест. пас кардани риш ва ё баркандани мӯй аз риш. ин суханҳои ӯст. муҳаммад ибни Ҳазм гуфтааст: иҷмаъ, яъне як хела будани назари олимон. ин суханони имом Муҳаммад ибни Ҳазм аст. иҷмаъ бар он ҳастанд ки мӯйлабҳоро бигирем ва ришро бигузорем ва ин фарз аст. тибқи ҳадиси аз ибни Умар: аз мушрикон фарқ бикунед, мӯйлабҳоро бигиред ва ришатонро бигузоред. ибн Ҳазм дар китоби Ал-Иқноъ гуфтааст: тарошидани риш ноҷоиз аст. ҳеҷ ягоне аз ин 4 имом тарошидани ришро ҷоиз намешуморанд. ин буд суханони имомҳои 4 мазҳаб: моликиҳо, шофииҳо, ҳанбалиҳо ва ҳанафиҳо. суханони имом Қуртубӣ, суханони ибни Ҳазм, суханони Довуд аз-Заҳирӣ, суханони Исҳоқ, суханони Ал-Авзаӣ, суханони ас-Саврӣ, ҳамаи онҳо гуфтанд ки гузоштани риш фарз аст ва тарошидани риш ҳаром аст. Шейхулислам ибн Таймия гуфтааст: тибқи ҳадисҳои саҳеҳ тарошидани риш ҷоиз нест, ҳаром аст. касе инро ҷоиз нашумурдааст. ба мо дастур шудааст ки тақлид накунем касонеро ки аз мо нестанд. паёнбари мо саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтааст: аз мо нест он касе ки дигаронро тақлид мекунад, яъне касе ки яҳудиён ва насрониҳоро тақлид мекунад. шумо аз онон фарқ бикунед. ин фармон аст. ошкоро зоҳиран тақлид кардан дар ботин таваҷҷӯҳ, муҳаббат ва дӯстиро пайдо мекунонад.
چی گونه که محبت باطنی تقلید کنی ظاهری را پیدا میکناند و این را حسیات شاهدی میکند و تجربه کردن تصدیق میکند. این سخنان کیست؟ این حقیقتا اقتباس شیخ الاسلام ابن تیمیه میباشد. شیخ محمود خطاب السبکی در کتاب منهل العزم ذکر کرده است حدیث فهما و صحیح را عاید فرمان پیامبر صلی الله علیه و سلم، یعنی گذاشتن ریش. واهیت فرمان این حتمی بودن آن است، واجب بودن آن است و این حکم تنها دلیل چیز دیگری را میتواند عوض کند، لیک دلیل این را نه. امام های مذهبان عاید جایز نبودن تراشیدن ریش هم نظرند. من به تو باز دلیل می آورم. شیخ المحفوظ گفته است 4 مذهب هم فکرند عاید حتمی بودن گذاشتن ریش و ناجایز بودن گرفتن ریش و عاید نگرفتن ریش نزدیکی گلو. ابو حمید الغزالی میگوید مرد از زن بارش فرق میکند و تراشیدن آن حرام است. شیخ الالبانی گفته است آن چیزی که با آن شبهه نمیکند شخصی که فطرتش پرره است، یعنی فطرتش سالم است. آن چیزی که با آن شبهه نمیکند شخصی که فطرتش سالم است و وجدان و قلب پاک دارد، آن است که سر دادن ریش واجب است و تراشیدن آن حرام است. ابن عثیمین الله رحمتش کند گفته است فرمان پیامبر صلی الله علیه و سلم یعنی گذاشتن ریش یگانه دلیل حرام بودن تراشیدن ریش نیست. دیگر دلیل ها نیز هستند و یکی از آنها سخنان خدایمان در قرآن می باشد وقتی که به ما فتنه های شیطان را آگاهی می دهد و شیطان گفت حتما گروه معین از بندگانت را به فرمان خویش میگیرم و البته گمراهشان میکنم و آرزوهای باطل در دلشان میافکنم و به آنها فرمان میدهم تا گوشهای چارپایان را بشکافند و به آنها فرمان میدهم تا آفرینش خدا را تغییر دهند. ابلیس به خدایمان میگوید و به آنها فرمان میدهم تا آفرینش خدا را تغییر دهند. آیا من الله الرحمن را نافرمانی کرده شیطان را اطاعت بکنم؟ شیخ یوسف کندهلوی نویسنده کتاب حیات الصحابه گفته است این خیلی سخنان خوب است، گوش کن. او میگوید به درستی گناه و نافرمانی ها زیادند: زنا، نگاه های نامحرم، عمل های قوم لوط، دزدی. به درستی گناهان خیلی زیادند و آدم به خود گناه میخرد همان وقتی که عمل گناه بکند و وقتی که عملش را انجام دهد گناهش نیز انجام مییابد. درست؟ مثلا یک آدم این خیل نگاه کرد به نامحرم و او گناه میگیرد. وقتی که نگاهش را پایان کرد تمام گناهش منع میشود. همین خیل نه؟ آدم دزدی کرد، ربود، پول حرام کار کرد، به خود گناه گرفت. دزدی را که بس کرد خلاص. در دوامش میگوید لیک آن کسی که ریشش را میتراشد چون این شخص در گناه دائمی قرار دارد، چون که او الله را نافرمانی میکند دائما در همه وقت پیوسته، گویا که این گناه را ببر کرده است. فتوای شیخ الشعراوی در مجله حقیقت او میگوید ریش فرض است. این سخنان شیخ الشعراوی میباشند. ریش فرض است. رسول الله صلی الله علیه و سلم ریش ماندن را به ما فرمان داده است. من به بعضی آدمان گفتنیم که سراسیمه نشوید و نگوید که این فرض نیست. این طور شما به خود گناه میگیرید. این سخنان کی است؟ شیخ الشعراوی. خلاص ریش فرض است. طبق قرآن، طبق سنت، سخنان امام ها، سخنان عالمان هم پیشینه و هم معاصر. پس به کدام سبب تو نمیخواهی که ریش بمانی؟ شبهه ها در اطراف ریش. پسرم برای چی تو ریشت را میگیری؟ میگوید شیخ اساس تقواداری قلب است، اساس خوش اخلاق بودن است. ریش به چیزهای دوم درجه تعلق دارد. چرا شما عاید پوست و پوچاق دین گپ میزنید؟ آیا این گونه نمیگوید؟ تو مرا یاد میدهی شیخ، لیکن ریش این عمل دوم درجه است. این مانند پوچاق دین است. پاسخ: بنده الله، در دین خدای بزرگ ما هیچ پوست و پوچاق وجود ندارد. کل دین ماهیت است. تمام فرمانهایی که خدای بزرگ ما داده است بزرگ هستند. هر چیزی که خدای بزرگ ما امر میکند خرد و بی اهمیت بودن نمیتواند. آن بزرگ است.
ин буд аввал. Акнун дуюм. аллоҳ раҳмат кунад Анас ибн Моликро, суханони ӯро гӯш кун ва биомӯз. Як шахс аз ӯ суол кард ки ба ман дар як мавзӯъ фатво диҳед имом. Ӯ пасух гуфт: то саҳар интизор бош. Ӯ мегӯяд: ин суоли оддӣ аст. Шейх, ман суоле дорам. Ӯ гуфт: ба ту фардо ҷавоб мегӯям, баъде ки тафтиш бикунам ва биомӯзам. ин он қадар суоли муҳим набуд. Пас имом Молик ғазабӣ шуд ва гуфт: дар дин ҳеҷ чизи беаҳамияте нест. писарам, ин дин аст ва ин бидъат аст. вақте бигӯӣ ки дин пусту пучоқ дорад, ин суханҳо бидъатӣ аст. Дин куллан моҳият ва асос мебошад. ҳар чизе ки фармон медиҳад худои бузурги мо, он ҳам бузург ва муҳим аст. ва ту он касе ҳастӣ ки эътироз мекунӣ ки асос ин тақводорӣ дар қалбу рӯҳ аст ва халос. ман ба ту мегӯям, валлоҳи, агар ботинан одам бо тақво бошад, пас ӯ зоҳиран ҳам бо тақво мешавад. чунки ҳар чизе ки дар дег аст, дар коса ҳамон меояд. чӣ хел якҷо шуда метавонад? поксириштӣ ва тақводории ботинии одам, тақводории қалб ва худотарсии рӯҳ бо намуди бади зоҳирӣ ва ноитоаткорӣ ба Аллоҳ ва ба ҷо наовардани фармонҳои расули Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам. ва ту он касе ки ришатро бе ягон сабаби асоснок метарошӣ ва мегӯяд: шейх, ту озод гузоштӣ онҳоеро ки гуноҳҳои бузург мекунанд, зино мекунанд, дуздӣ мекунанд, рибо мехӯранд. лек ба ман оиди гуноҳи хурдакак мегӯӣ. ман ку коре накардам. касеро ғорат накардам, ба касе ҳамла накардам, танҳо ришамро гирифтам. чаро ҷинояткоронро чизе намегӯӣ, вале ба ман оиди гуноҳи хурдакаке мегӯӣ? посух: ман ба ту мегӯям, бародар, Аллоҳ ҳидоятат бикунад. бигзор фирефтаи он мабошӣ ки ту гуноҳҳои хурд мекунӣ. манигар ба андозаи гуноҳ, балки бинигар ба бузургии он зоте ки амрашро ба ҷо намеорӣ. ту саркашӣ дорӣ аз фармони худоямон, ки дар китоби худ гуфтааст: ва ҳар хурду бузург навишта шудааст. тамоми гуноҳҳо навишта шудааст ва ту аз онҳо пурсида мешавӣ. ва ҳар хурду бузург навишта шудааст. аллоҳ таоло гуфтааст оиди гуноҳкороне ки нисбати гуноҳҳои худ муносибати бепарвоёна мекарданд, онҳо дар охират чӣ хоҳанд гуфт вақте ки номаи амалҳояшонро бубинанд? ин чӣ китоб аст ки дар он навишта шудааст ҳам гуноҳҳои хурд ва ҳам гуноҳҳои бузург? ҳамаш қайд шудааст. гуноҳи хурд шуморо то ба оташ бурда метавонад ва ин дар асосе ки тарошидани ришро гуноҳи хурд бигӯем. ҳатто дар ин ҳолат ҳам туро ба оташ бурда метавонад. чӣ хел яъне? гуноҳи хурд. охир паёнбар ку лаънат кардааст онҳоеро ки ба зан тақлид мекунанд ва гирифтани риш яке аз намудҳои тақлид ба зан мебошад ва шояд ки дар ин асос гирифтани риш яке аз гуноҳҳои бузург шумурда шавад. гӯш кун, ин ҳадисро Аҳмад ибн Ҳиббон ва ибн Маҷаҳ оварданд. ҳадисро аз муснади саҳеҳи имом Бухорӣ, ки дар он Оиша, Аллоҳ аз ӯ розӣ бод, мегӯяд: паёнбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтааст: эй Оиша, аз гуноҳҳои беаҳамият эҳтиёт кун, ба дурустӣ ки Аллоҳ аз он гуноҳҳо мепурсад. муҳаддисон ин ҳадисро таҳлил карда гуфтаанд: ба дурустӣ ки Аллоҳ аз онҳо хоҳад пурсид, маънояш мешавад ки барои онҳо аз Аллоҳ ҷазо мебинӣ. имом Аҳмад ва ат-Табаронӣ оварданд ҳадисеро ки имом Албанӣ гуфтааст ҳадиси хуб аст. китоби Саҳеҳ ал-Ҷамиъ аз Абдуллоҳ ибн Масъуд, Аллоҳ аз ӯ розӣ бод, ки дар он паёнбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтааст: аз гуноҳҳои хурд эҳтиёт кунед, бо гуноҳ муносибати бепарвоёна накунед, бародаронам. нагӯед ин гуноҳи хурд, инаш бузург. аз гуноҳҳои хурд эҳтиёт кунед, ба дурустӣ ки онҳо дар одам ҷамъ мешаванд, то он дами ӯро ба нобудӣ бурдан. имом Бухорӣ дар муснади саҳеҳи худ овардааст суханони Анас ибн Моликро, Аллоҳ аз ӯ розӣ бошад. ӯ инро ба тобеин мегӯяд. тобеин беҳтарини одамон баъди саҳобагон. ӯ мегӯяд: ба дурустӣ ки шумо амале мекунед ки дар назаратон аз мӯи сар хурдтар метобад, лекин дар даврони Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам мо инро гуноҳи марговар мешумурдем. ӯ мегӯяд: хайр чӣ ки ман ришамро мегирам, кори баде накардам ку. ин ку ҳамагӣ як гуноҳи хурдакак аст. хурдакак? бигузор ҳама гуноҳонро, хурдашро ҳам, бузургашро ҳам. ҳамин аст худотарсӣ. ҳама гуноҳони бузург ва хурдро бигузор. ҳамин аст тақводорӣ. монанди он касе бишав ки дар замини хордор рафта истодаасту ҳар ҷои қадами мемондаашро нигоҳ мекунад. ба гуноҳони хурд бепарвоӣ макун, зеро аз сангҳои хурд кӯҳҳои бузург сохта шудаанд. шубҳаи сеюм: чаро ту ришатро мегирӣ? ӯ мегӯяд: шейх, ман ришамро намемонам, гарчанде бале ин суннати паёнбар аст. не, ин дастури паёнбар аст, ин фарз аст, ин воҷиб аст. бале, дуруст, ман розиам, вале ман метарсам ришамро бимонам.
чунки ман росташро гӯям дар гуноҳ ғарқам. ман метарсам ришамро бимонам, дар он ҳоле ки гуноҳ карданро давом медиҳам. бо ин усул ман бо ин ҳолам исломро бадном мекунам. посух: ман ба ту чунин мегӯям, аз ҳама гуноҳҳои худ тавба кун, ки яке аз онҳо ин гирифтани риш аст. ана як шахс сигор мекашад ва ҳам боз намоз мехонад. ӯ бояд чӣ кор кунад? Чӣ ӯ бояд намоз нахонад, то ки одамон нагӯянд бубинед ин одам намоз мехонад, лекин боз сигор мекашад, ё ин ки ӯ бояд намозашро давом диҳаду сигоркаширо партояд? ин хело тааҷҷубовар аст. фикр дорад, ки исломро беобрӯ мекунад бо сабаби гуноҳҳояш, агар андоми исломӣ дошта бошад. тавба кун, тавбаи гуноҳон бикун, мағфират биталаб барои гуноҳҳоят, ки яке аз онҳо ин гирифтани риш мебошад. ришатро бимон ва он туро тарбия мекунад. валлоҳи писарам, агар ту ришатро бимонӣ, он туро таълим хоҳад дод ва ба ту шармгинӣ мебахшад дар назди офаридгор ва дар назди офариниш. шубҳаи чаҳорум: чаро шумо ришатонро мегиред? ӯ мегӯяд, хайр, ин риш ҳатмӣ нест, ин фарз нест. аз ҳама зиёд ки дар борааш гуфта мешавад, ин суннат аст, ин суннат аст. ва суннатро ҳар касе ки ба ҷо биёрад аҷр мегирад ва касе ки ба ҷо наорад вай гуноҳ намегирад. не азизи ман, риш ин воҷиб аст. ҳар касе ки воҷибро ба ҷо орад аҷр мегирад. ҳар касе ки ба ҷо наорад гунаҳкор мешавад. чаро ҳама ҳадисҳои паёмбарро ки шумо шунидаед ба худ шакли амрӣ ва фармониро доранд. дароз кунед, давонед, бигузоред, бимонед. ин феъли сиғаи амрӣ аст ва асосаш ин аст ки он воҷиб аст, яъне ҳатмӣ аст. оё далели дигаре ҳаст ки исбот кунад ки ин амали тавсиявӣ аст? чунин далел вуҷуд надорад. барои ҳамин гузоштани ришро имомҳои чаҳор мазҳаб ва кулли имомҳои пешина ва муосир воҷиб гуфтаанд. шумо аз куҷо гирифтед чунин суханҳоро? не, ман инҷо далел дорам ки риш мондан ин суннат аст, на ин ки фарз. хайр ку бигӯ далелатро донаяк, бигзора ман бишнавам. ва ӯ мегӯяд, оё паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам нагуфтааст дар ҳадисе ки аз Оиша ривоят шудааст, 10 чиз тааллуқ дорад ба фитрат ва фитрат инҷо ҳамчун суннат гуфта шудааст. 10 чиз тааллуқ дорад ба фитрат ва яке аз онҳо ин риш мондан аст. майлаш, дӯсти азиз, яъне далели ту ҳамин аст? бале, алхатаби гуфтааст фитрат ин аз дин аст, ин аз суннат аст, яъне аз роҳи паёмбарамон. ӯ мегӯяд, танҳо гӯш кунед, дар ҳадиси оиди фитрат омадааст обгирии даҳон ин фарз аст ё суннат? суннат аст. шустани бинӣ фарз аст ё суннат? суннат аст. мисвок фарз аст ё суннат? суннат аст. ин тавр бошад риш ҳам суннат аст, фақат ки вай дар матн ҳамчун амр омадааст, ки дар асл суннат аст. ман мегӯям, сабр кун, сабукандешаи ман, саросима нашав. дар аввал ҳатмӣ будани мондани риш ғайри ин ҳадис боз дар 9 ҳадиси дигар омадааст. чаро ту онҳоро нодида мегирӣ? ин аввалан. дуюм ин ки муқоисаи он чизҳое ки дар ҳадиси оиди фитрат омадааст гуфта нашудааст ки риш мондан ин суннат аст, мисли мисвок. чаро? чунки воҷиб ва суннатро метавон пайваст кард. мисли чӣ масалан? чӣ гуноҳе ки дар Қуръон гуфта шудааст, чун ҳосил доданд, аз онҳо бихӯред ва дар рӯзи дарав ҳаққи онро низ бипардозед. худои мо ба мардумон мегӯяд, ҳамонҳое ки вақте чизе бикоранд бояд закот бидиҳанд, то ки онҳо бихӯранд аз он вақте ки ҳосилашро мегиранд ва бояд закот бидиҳанд. уммати мо ҳам фикр аст бо он ки хӯрдани он ҳосил мубоҳ аст, яъне ҷоиз аст ва додани закот фарз аст. аз ин хотир фазро метавон бо суннат пайваст кард. шубҳаи панҷум: чаро шумо ришро мегиред? ӯ мегӯяд, росташро гӯям, ман ришамро метарошам то ки тақлид кунам ба кадом як имоме. ҳастанд чунин даъватчиёни исломӣ ки ришашонро метарошанд. аввал ин ки ман ҳамеша фикри хуб дорам оиди даъватчиён, ҳатто риш надоштагонашон ҳам. ман мегӯям, эҳтимол ки ӯ ягон сабабе дошта бошад. оиди ҳамаашон фикри хуб мекунам. вале ту чаро ришатро мегирӣ? ӯ мегӯяд, ман ба фалон домуло тақлид мекунам. ва ҳам баъд шейх, оиди риш байни олимон мухолифат вуҷуд дорад. ин чунин шейх, паёмбар гуфтааст, дин ин осонӣ аст. ва боз ӯ гуфтааст, ҳар вақте ки дар ихтиёри ӯ интихоб кардани ду чиз мешуд, ӯ аз ҳама осонашро интихоб мекард. ман мегӯям, биист. посух: ман фикри хуб мекунам оиди кулли даъватчиён, ҳатто риш надоштагонашон ҳам. ман фикри хуб мекунам оиди онҳо. вале ман сарзаниш ва маломат мекунам баъзе аз даъватчиёнро, ҳамонҳое ки беузр ришашонро мегиранд. агар ту узр дошта бошӣ, хайр аст, вале он касе ки беузр ришашро мегирад, сахт маломат мекунам.
ман мехостам ки ҳамон даъватчиён ки бо сабабҳои арзанда ришашонро мегиранд ба одамон бифаҳмонанд ки риш ин воҷиб аст ва мондани риш ҳатмӣ аст, вале худи онҳо сабабҳо доранд ки бояд ришашонро бигиранд, бигӯянд ки узр доранд, то ки дигар одамон онҳоро пайравӣ карда дар иҷро накардани воҷиб ба онҳо тақлид накунанд. Лекин ҳамон даъватчиён ки беузр ришашонро метарошанд, ман аз ростӣ намедонам чӣ хел онҳо ҷоиз будани гирифтани ришро исбот мекунанд. онҳо инро аз куҷо мегиранд? ман ҳеҷ ягон мазҳаберо намедонам ки дар он гирифтани риш ҷоиз бошад. Эй даъватчӣ, мазҳаби ту кадом аст? ҳанбалӣ, моликӣ, шофиӣ ё ҳанафӣ? тамоми олимон гуфтаанд ки мондани риш ҳатмӣ аст. ҳатто шиитҳо, эй инсон, шиитҳо мешумуранд ки мондани риш фарз аст ва гирифтани риш ҳаром аст. пас битарс аз Аллоҳ дар муносибат нисбати худ. мутаассифона баъзеи онҳо мегӯянд ман ришамро гирифтам то ки ба даъват манфиат орам. ман мегӯям, эй онҳое ки ришатонро мегиред ва изҳори онро мекунед ки ин ба даъват фоида меорад, чӣ гуна даъват мешавад он даъвати шумо? беҳтарин роҳнамо роҳнамоии Муҳаммад аст саллаллоҳу алайҳи ва саллам. эй бандаҳои Аллоҳ, баҳри муҳаббати одамон мусобиқа накунед. ана ман зебо ва замонавӣ ҳастам, ҷавонон маро дӯст медоранд, ба духтарон ҳам писанд меоям. ҳаёти дигар, ин ба ман чӣ лозим аст? ман дини Аллоҳро чӣ хеле ки ҳаст ҳамон хел медонам. чӣ хеле ки Худои мо гуфтааст, бигӯ, ин сухани ҳақ аз ҷониби Парвардигори шумост. ҳар ки бихоҳад имон биёварад, ҳар ки бихоҳад кофир шавад. мо баҳри дӯстдории одамон кӯшиш намекунем. мо чизеро кӯтоҳ намекунем аз динамон, то ки муҳаббати одамонро ба даст орем. мо динро ҳамон гуна нишон медиҳем чӣ гунае ки нишон додааст пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам. ту бояд чӣ гуна симои зоҳирӣ дошта бошӣ бародар? агар ман кӯлоҳ монам, маро мегӯянд капитани кадом гурӯҳи варзишӣ аст. агар ман либоси варзишӣ пӯшам, маро мегӯянд варзишгар аст. агар ман корҷома пӯшам, маро мегӯянд сохтмончӣ ё муҳандис аст. ва шейх низ бояд намуд ва симои худро дошта бошад. ва ту бародари дӯстдори Аллоҳам, эй касе ки мегӯӣ дин ин осонӣ аст. ва ҳар боре ки ба пайғамбар интихоби ду чиз ихтиёр дода мешуд, ӯ аз ҳама сабукашро интихоб мекард. ман мегӯям ки ту дуруст мегӯӣ, вале осонӣ кадом аст? осонӣ ҳамонеаш аст ки пайғамбари Аллоҳ бо он омадааст ва ӯ омадааст бо он ки ришро бигузоранд. ҳар боре ки ба пайғамбар интихоби ду чиз ихтиёр дода мешуд, ӯ аз ҳама сабукашро интихоб мекард. ин ба он амалҳое тааллуқ доранд ки дар он гуноҳе набошад, вале гирифтани риш гуноҳ аст. шубҳаи шашум, чаро шумо ришро мегиред? ӯ мегӯяд, риш нишонаи фарқкунанда аст. шейх, оё сабаби мондани риш он нест ки мо аз мушрикон фарқ бикунем? оё пайғамбар нагуфтааст ришатонро бимонед, мӯйлабҳоро битарошед ва аз яҳудиён, насрониҳо фарқ бикунед, аз оташпарастон фарқ бикунед? бале, пайғамбар гуфтааст инро. ӯ мегӯяд, ҳозир бошад хохомҳои яҳудиён ва рӯҳониёни насрониҳо риши худро мемонанд. ту бо ин суханҳо чӣ гуфтан мехоҳӣ? ӯ мегӯяд, дар замони мо суннат ин гирифтани риш аст, то ки аз мушрикон фарқ бикунем. ман мегӯям, ин чӣ гуна илм аст? ин чӣ гуна доноӣ аст? раддияро гӯш кун, о сабукандеша. аввал ин ки фарқ кардан аз мушрикон бо доштани риш ягона сабаб барои риш мондан нест. мо гуфтем ки риш ин фитрат аст. чунин офаридааст Аллоҳ ва дигар сабабҳои бисёр ҳастанд. ва бо ин тарз оё ин сабаб то ҳол идома дорад ё на? бале, то ҳол идома дорад. чанд миллион яҳудиҳо риш мемонанд? чанд миллион оташпарастон риш мемонанд? чанд миллион говпарастон риш мемонанд? чанд миллион насрониҳо риш мемонанд? ҷавоб бигӯ. аслан онҳо ба ин хотир риш намемонанд. оё пайғамбар гуфтааст ки мо аз хохомҳо ва рӯҳониён фарқ бикунем, ё ин ки ӯ гуфтааст аз яҳудиён ва насрониҳо фарқ бикунед? ришатонро гузоред ва мӯйлабҳоро битарошед. агар саҳар хеста бубинем ки тамоми яҳудиён риш монда мӯйлабҳоро чунин гирифтаанд, ки тамоми насрониҳо бо риши мондаву мӯйлабе гирифтаанд, инчунин тамоми дигарон, кулли одамон, кулли мушрикон агар ришашонро бимонанд ва мӯйлабҳоро бигиранд, оё дар ин ҳолат мо магар ришамонро метарошем, то ки аз онҳо фарқ бикунем? не, албатта. дар ин ҳол онҳо дар ҳақ мувофиқ мешаванд ки мо дар он ҳастем, чунки риш ин фитрат аст. риш дар ҳама паёмҳои илоҳӣ табиӣ аст. Аллоҳ чунин офаридааст. чунин аст сифати фитрае ки бо он Аллоҳ одамонро офаридааст. офариниши Аллоҳ ивазношаванда аст. шубҳаи ҳафтум, чаро ришатро мегирӣ? ӯ мегӯяд, фармони гузоштани риш дар Қуръон наомадааст. лек ман бо Қуръонам. баъзеҳо ба суннат наменигаранд. онҳо танҳо аз Қуръон мехоҳанд. ба ман оятеро бигӯ, ба ман сураеро бигӯ, ба ман ояте аз Қуръонро бигӯ бародар. ман мегӯям, валлоҳи ҳаст чунин оят.
дар куҷо? дар суханҳои Аллоҳи таоло. ҳар чӣ паёмбар ба шумо дод, бигиред ва аз ҳар чӣ ки шуморо манъ кард, парҳез кунед. паёмбар гуфтааст ки мо ришамонро бимонем ва мӯйлабҳоро бигирем. худои мо гуфтааст, ҳар ки ба паёмбар итоат кунад, ба худо итоат кардааст. инчунин Аллоҳ гуфтааст, итоат кунед ба Аллоҳ ва ба Расул. инчунин Аллоҳ дар ин бора гуфтааст, онон ки аз фармони паёмбар саркашӣ мекунанд, бояд битарсанд ки мабодо ба онҳо фитнае ё азобе дардовар бирасад. ё ин ки ту боз ба ман бигӯ, ту ба ҳар як чиз оят мехоҳӣ? Ку барои ман аз Қуръон пайдо кун ки фарзи намози хуфтан 4 ракат хонда мешавад. намози бомдод бошад 2 ракатӣ ва дар намози шом сураҳо бо садои баланд хонда мешавад, дар намози пешин бошад бо садои паст. аз Қуръон ба ман пайдо кун ки даврзании Каъба бояд 7 маротиба бошад. аз Қуръон ба ман пайдо кун ки бояд 7 бор бидавӣ байни кӯҳҳои Сафо ва Марва. ин номумкин аст. бародари дӯстдори Аллоҳам, агар мо бигӯем ки бояд танҳо ба Қуръон нигарем, ба суннатро яксумонем, пас муҳимии Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар чӣ мешавад? Суннат вазифа ва супориши худро дорад. ӯ мефаҳмонад он чизеро ки нофаҳмо аст. ӯ мухтасарро муфассал карда мефаҳмонад, мутлақ бударо маҳдуд мекунад. гӯш кун ки чӣ хел суннат аз уҳдаи аҳкоми шариат мебарояд. дар шариат ҳаст ҳалол ва ҳаст ҳаром, ки дар Қуръон муфассал наомадааст, вале дар суннат баён шудааст. ман аз ту суоле мепурсам, оё метавон ки ба як духтаре оиладор шуд ва ҳамзамон ба холаи ӯ оиладор шуд? оё ин ҷоиз аст? ба ман аз Қуръон нишон деҳ ки ин ҷоиз нест. ояте бигӯ. чунин оят вуҷуд надорад. ояте бигӯ. ин дар суннат омадааст, азизам. яъне айнан дар суннат ҷоиз набудани он омадааст. эй дорандаи хислати олӣ, эй инсони рӯҳи некдошта, эй инсони латиф, эй бисёр ибодаткунанда ва намози шабро барподоранда. дар аввали сухан ман гуфтам ки медонам шахсони беришро ки аз садҳо ҳазор ришдорон беҳтаранд. бе ягон таъриф ҳастанд чунинҳо. ту рӯҳи худро тарбия кардӣ ба воситаи имон, қалби худро зинда кардӣ ба воситаи нури худоямон. ту намуди зоҳирии худро ба воситаи ибодат беҳтарин кардӣ. ту рӯза медорӣ ва намоз мехонӣ, ту ҳаҷи умра рафта меоӣ, ту олиҳиматӣ, ту закот медиҳӣ. пас чаро чеҳраи худро оро намедиҳӣ бо нишонаи суннат ва бо роҳнамоии паёмбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам? оё ту паёмбарро дӯст намедорӣ? пас чаро ӯро итоат намекунӣ? бародари ман, шубҳаи охирин. падарам мегӯяд ки ришатро бигир, модарам амр мекунад ки ришамро тарошам. ман чӣ кор кунам? ба худоят итоат кун ва модаратро нофармонӣ макун. чӣ хел яъне? ришамро нагирам, ҳамзамон модарамро маранҷонам? 2 дар 1? албатта. чӣ хел яъне? бохират бош. дастону пойҳояшро буса кун, ӯро маозор ва дар ташвиш намон. ман мехоҳам баъди оне ки ту риоякунанда мешавӣ, ӯ бубинад ки ту аз пештара дида беҳтар шудаӣ. пеш ту дод мезадӣ, даштном медодӣ. дек баъди оне ки намозро сар кардӣ ва ришатро мондӣ, пойҳояшро бибус, хизматашро бикун, фарзанди боэҳтиром шав. бигзор ӯ инро ҳис кунад ки дин туро иваз кардааст. аз ин хотир ба худоят итоат кун ва модаратро нофармонӣ макун. лек агар нофармонӣ ба офаридгор сабабаш итоат ба офариниш бошад, пас паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтааст, нест итоат ба офариниш дар нофармонӣ ба Аллоҳ. ва охирин шубҳа, бародаронам, охирон. ҷавонони азиз, ришатонро бимонед. мардони гиромӣ, ришатонро бимонед. риш ин фитрати Аллоҳ аст. риш ин амри Аллоҳи таоло аст. риш ин дастури паёмбар аст саллаллоҳу алайҳи ва саллам. риш ин суннати кулли паёмбарон аст. риш ин нишонаи кулли олимони ҳақиқӣ аст. риш ин ороиши мард аст. риш ин ливои суннат аст ва нишонаи пайравӣ кардан ба дин тибқи роҳнамоии паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам мебошад. риш ин ибодати пайваста ба Аллоҳ аст ва гирифтани он гуноҳи пайваста ва маънунашаванда мебошад. ман барномаамро хотима медиҳам бо суханони Яъқуб алайҳи салом. худо нигаҳдорандаи беҳтарин аст ва ӯ меҳрубонтарини меҳрубонон аст. ту пок ҳастӣ. ҳамд ба ту ё Аллоҳ. ман шоҳидӣ медиҳам ки худое нест ғайри ту. аз ту мағфират металабам ва ба ту тавба меорам. барои худ ва барои шумо аз Аллоҳ мағфират металабам. вассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.